хайру хуш ҳамеша мушкил аст, бахусус бо дастае ки таърихи футболбоз гузаштаасту аз он ҷо ном баровардааст. Барои мухлисон ҳам хайру хуш бо футболбози дӯстдошта ғамгинкунанда мебошад. Ана рафтани легендаҳои ҳақиқӣ бошад, ҷиддан ғамгинкунанда аст. имрӯз мо баъзе легендаҳоеро қайд мекунем ки тарки дастаи дӯстдоштаашонро кардаанд. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди таҷфуд. силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. бо эҳсосот тарки даста кардани легендаҳо аз ҳама эҳсосоттаринашро оғоз мекунем. Златан Ибрагимович. ӯ баъди солҳои тӯлонӣ дар дастаи Милан ба пуррагӣ баъди мавсими 2022-2023 тарки футбол намуд. дар бозии охирини даста барои Ибра иҷозаи суханкунӣ бо мухлисони дар Сан-Сиро буда дода шуд. ин аз ҳама ҳолати ғайриоддӣ дар футбол буд, зеро легендаи ҳақиқӣ, марди қавии майдон Златан пеши ашки чашмонашро гирифта натавонист. ки фикр мекард ки одами оҳанинам об мешавад, вале Ибрагимович ягона легендаи бузурге нест ки аз дастааш ҷудо шудааст. Карим Бензема баъди 14 соли буданаш тарки Реал Мадрид намуд. ҳамлагари фаронсавӣ дар бозии охири худ муқобили Атлетик бо гол намоён шуд ва мухлисони дар Сантьяго Бернабеу буда дар дақиқаи 74-уми дидор барояш кафкубӣ намуданд. акнун Бензема нафақаи бузургашро аз Ал-Иттиҳод мегирад баъди муваффақиятҳои бузург дар Аврупо. Медонед боз ки бо гол бо дастааш падруд гуфт? Роберто Фирминьо. ҳамлагари бразилӣ баъди 8 соли бозиаш тарки Ливерпул намуд. дар бозиҳои охир голҳои задаи Роберто ба дастааш кӯмаки калон намуда буд. хайрухуши Фирминьо бо мухлисони Энфилд бисёр ҳам эҳсосотӣ гузашт. ӯ футболбозе буд ки тамоми шаҳр дӯсташ медоштанд. акси ӯро ҳатто дар деворҳои шаҳри Ливерпул нақшбандӣ карда буданд. Роберто акнун дар Ал-Аҳлӣ бозӣ хоҳад кард, вале аз Аврупо бо унвони серголтарин бразилӣ дар Премер-лига рафт. дар Лондон бошад Сезар Аспиликуэта баъди 11 соли бозӣ ва 4 соли капитанӣ тарки Челси намуд. дастаи Челси ҳам бо футболбоз хайрухуши эҳсосотие бонавор дошт. Сезар дубора ба Испания ба дастаи Атлетико Мадрид рафт. оиди Испания ки гуфтем, легендаи ҳақиқӣ Серхио Бускетс ҳам баъди 18 соли баромадаш аз Барселона кӯч баст. дар бозии охираш Бускетс бори нахуст дар 4 соли охир ҷоми Ла Лигаро болои сар бардошт. рафтани ӯро тахминам мекарданд. аламовар барои мухлисон ин хабарҳо ба каталониҳо зарбаи сахт шуд, зеро иловатан онҳо бо легендаи дигари Барса Жорди Алба низ хайрухуш намуданд. Алба баъди 11 сол бо розигии тарафайн аз Барселона рафт. Жорди Алба бисёр ғамгин аз рафтанаш буд. инро дар бозии охири ӯ шоҳид шудем. Бускетс ва Алба ба Интер Майами гузариш карданд то бо легендаи дастон Лионел Месси якҷо бозӣ кунанд. футболбози дигари Испание ки тарки дастааш намудааст, ин Давид де Хеа буд. баъди фишори зиёди мухлисон Юнайтед розӣ шуд ки бо легендааш баъди 12 соли бо ҳам будан ҷудо шаванд. ӯ аслан мавсимро бо ҷоизаи дастпӯши тиллоӣ дар Премер-лига ҷамъбаст намуд. рӯйхати моро собиқ капитан аз Премер-лига пурратар месозад. Илкай Гюндаган. новобаста аз талоши Пеп Гвардиола барои нигоҳ доштани Илкай барои мавсимҳои оянда, Гюндаган хост ки тарки даста кунаду ба собиқ бошгоҳи Пеп Барселона ҳамроҳ шавад. ӯ дастаро дар лаҳзаҳои таърихӣ дар Треблин нахустин дар Аврупо капитанӣ мекард ва Гюндаган яке аз харидҳои нахустини Пеп баъди омаданаш ба Сити соли 2016 буд. яъне ки нимҳимоятгари олмонӣ баъди 7 соли буданаш тарки Сити намуду худро дар ин муддат мисли легенда ошно сохт. мухлисони Манчестер одат карданд ки ҳар мавсим як легендаро гусел кунанд. имсол Гюндаган шуд. мавсими қаблӣ Фернандиньо буд. соли 2021 бошад Агуэро, 2020 Давид Силва, 2019 Винсент Компани, 2018 Ҷо Хард ва Яя Туре, 2017 Сабалета ва ҳамчунин то ин муддат Маҳрезу Стерлингу Жезус ҳам аз даста рафтанд. соли оянда кӣ мешуда бошад? боварӣ дорем ки мухлисони Сити намехоҳанд дигар касе тарки даста кунад. дӯстон, легендаи дӯстдоштаи шумо ки аст ки бо дастаи асосиаш бо эҳсосот хайрухуш карда бошад? ҳатман дар комментария қайд кунед ва навори навбатиро мунтазир бошед.